Таваҷҷӯҳ, таваҷҷӯҳ! Бузкашии калон ба диққати ҳамаи човандозон, пойгаҳдавонон ва мухлисони сершумори бузкашӣ расонида мешавад, ки санаи 20-уми феврали соли равон, бахшида ба рӯзи таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва омад-омади Наврӯзи хуҷастапай, бо ташаббуси соҳибкорони бонангу номуси ноҳия, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши ҷавонон ва варзиш дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Ватан, деҳаи Кӯҳандиёр, собиқ Қаратов, маъракаи бузкашӣ баргузор мегардад. Дар ин мусобиқа човандозонро беҳтарин тӯҳфаҳои гаронбаҳо аз қабили се автомашинаи сабукрав, уштур, 50 сар моли майда, 10 сар моли калони шохдор ва дигар намуди тӯҳфаҳо интизоранд. Марҳамат ба ноҳияи Фархор, мо шуморо интизорем, интизорем, интизорем.